салом ба мухлисони барселонаи бузург. Жон Лапорта баъди баргаштан аз Арабистони Саудӣ ба мухлисон гуфтааст ки кадом мавқеҳои дастаро ба наздикӣ пурқувват месозад. Усман Дембеле пешниҳоди Барселонаро дар бораи идомаи шартномааш рад кардааст ва мехоҳад Барселонаро тобистон тарк намояд. Хави аз Дембеле сахт ранҷидааст. Зани Лионел Месси Антонио Ракузо шавҳарашро маҷбур дорад ки дастаи ПСЖ-ро тарк намояд ва ба Барселона баргардад. Ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед рӯзҳои душанбе аслан бозиҳо кам аст, вале ҳаст рақобатҳое ки зеби тамошо доранд. Масалан Кубки Африқо ё ин ки Серия А ки Милан ва Наполи бозиҳои навбатии худро мегузаронанд. Барои бозам ҷолибтар гузарондани рақобатҳо шумо метавонед аз хидматрасониҳои 1x истифода баред. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСЕЛОНА. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Президенти Барселона Жон Лапорта баъди баргаштан аз Арабистони Саудӣ дар фурудгоҳ бо мухлисони Барса вохӯрда бо онҳо суҳбати кӯтоҳ анҷом додааст. Ба яке аз мухлисон Лапорта гуфтааст ки ба наздикӣ Барселона як ҳамлагар ва як муҳофизатгарро ба имзо мерасонад. Маълум нест ки ҳамчун ҳамлагар президент киро дар назар дорад. Шояд Эрлинг Холанд бошад ё ин ки Душан Влахович ки вақтҳои охир хабарҳои гузариши ӯ ба Барселона паҳн гардида буд. Ҳамчун муҳофизатгар бошад Лапорта се футболбозро дар назар дорад: Сезар Аспиликуэта, Николас Ҷулия ва Андрес Кристенсен. Вале аз ҳама зиёдтар Лапорта мехоҳад Матиос Деликтро ба Барселона биёрад, вале трансфери ӯ барои каталониҳо хеле мушкил мегардад. Омадани футболбозони номдор на танҳо аз вазъи иқтисодии Барселона вобаста аст, балки дар охири мавсим мақоми ишғолкардаи даста низ дар ҷадвали Ла Лига нақши муҳимро мебозад. Бо вуҷуди Барселона буданаш ягон футболбози ҷаҳонӣ намехоҳад ки ба хотири бошгоҳ дар Лигаи Аврупо бозӣ кунад. Аз ҳамлагарон варианти омадан дар зимистон ё Алваро Марата аст ё ки Душан Влахович, зеро Холанд то охири мавсим Дормундро тарк намекунад. ҳамлагари Барселона Усман Дембеле баробарияти бошгоҳ хабар додааст ки шартномаашро бо Барса давом намедиҳад ва тобистон дастаро тарк мекунад ва ин зимистон хоҳиши аз даста рафтанро надорад. Дембеле иброз намудааст ки худро футболбози сатҳи ҷаҳонӣ мешуморад ва аз Барселона 200 миллион евро барои 5 сол талаб намудааст ва ба замини ин 20 миллион евро ба худаш ва 20 миллион еврои дигар барои агенташ ҳамчун мукофотпулӣ барои идомаи шартнома хостааст. Барселона ба Дембеле хабар додааст ки талаботҳои ӯро на танҳо онҳо, балки ягон дастаи ҷаҳон иҷро карда наметавонад. Хави аз Дембеле сахт ранҷидааст ва дигар ба ягон сухани Усман боварӣ надорад, зеро ӯ исбот кард ки ҳеҷ гоҳ ба ваъдааш вафо намекунад. Дар видеои пештара ман қайд карда будам ки Дембеле то чӣ дараҷа маккору фиребгару бевиҷдон аст ва чӣ гуна дастаи Рим ва Боруссия Дормундро фиреб додааст. Лапорта дар оғози мавсим гуфта буд ки Дембеле аз Мбаппе беҳтар аст. Ҳоло бошад Усмон маошашро мисли Мбаппе талаб дорад. Ҳамин аст оқибати сафсата гуфтан дар бораи бозингаре ки 4 сол дар шифохонаи Барса иҷора менишаст. Мбаппе дар мавсими имсола аллакай 10 голу 8 партофти головар дорад. Футболбозе ки ба гуфтаи Лапорта аз Мбаппе беҳтар аст, ҳамагӣ 2 партофти головар дорад. Вале дар ду кор Дембеле дар ҳақиқат аз Мбаппе беҳтар аст. Медонед дар чӣ? Дар фиребгариву беномусона аз боварии мардум истифода бурдан ва дар FIFA бозӣ кардан. Тасаввур кунед ки маоши Винисиус Жуниор дар Реал 3 миллион евро аст, вале Дембеле мехоҳад ки 40 миллион евро маош дошта бошад. боварӣ дорам агар 50 миллион евро маошам ба ӯ пешниҳод кунанд, як дақиқа баъд аз имзояш ручка дасташро лад медиҳад ва 6-7 моҳи дигар дасташро гипс намуда дар бозиҳо иштирок намекунад. Ин аст Усмони Дембелеи мо. Зани собиқ легендаи Барселона Лионел Месси футболбозро маҷбур дорад ки ба дастаи собиқаш баргардад. Барои Антонелла ва фарзандонаш бо ду ҳавои боронии шаҳри Париж Писанес ва кӯдакони онҳо ба зиндагӣ дар Фаронса то ҳол натавонистанд ки худашонро мутобиқ гардонанд ва забони фаронсавиро низ ба хубӣ аз худ накарданд ва ин барои зиндагии онҳо мушкилӣ эҷод мекунад. Антонелла хоҳиши ба хонааш ба Каталония баргаштан дорад ва ҳамчунин Хави ва Дани Алвес аз Месси хоҳиш доранд ки ба Барселона баргардад. Ягона монеаи баргаштани Месси ба Барселона падари ӯ Хорхе Месси аст ва ӯ тамоман намехоҳад ки писараш ба дастаи собиқаш баргардад. Падари Месси дигар ба Лапорта боварӣ надорад, зеро ба фикри ӯ Лапорта онҳоро фиреб дода ба онҳо хиёнат кардааст.
хабари хуб, вале барои овардани Месси бояд аз трансфери Эрлинг Холанд даст кашанд, зеро маблағи овардани ҳардуи футболбозро Барселона надорад ва агар пайдо кунадам Холанд ба Барселона меояд. Сабаби Барселонаро интихоб намудани Холанд дар он аст ки ӯ мехоҳад дар лоиҳаи бошгоҳи интихоб кардааш ситораи асосии даста бошад ва намехоҳад ки бо Мбаппе дар Реал бозӣ кунад. Омадани Месси барои овардани Холанд хеле мушкили гарон мегардад, вале ба ҳар ҳол ба янгамуло ташаккур мегӯям барои садоқат доштанаш ба Барселонаи бузург. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. дар ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.